дуруд ба кулли ҳаводорони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд бо беҳтарин хабарҳои ҷолиби варзишӣ барномаро оғоз мекунад. ташкили ҷангу хархаша аз ҷониби боз як размгари доғистонии UFC Гаджимурод Антигулов, размгари 31-солаи ташкилоти размии UFC, дар як тӯи домодиву арӯсӣ барои истифодаи нӯшокии спиртӣ мавриди интиқод қарор гирифт ва кор то ҷое расид ки миёни ӯву як гурӯҳи калони одамон ҷангу ҷанҷол пайдо шавад. кор ин хел шудааст ки дар маросими хонадоршавии яке аз дӯстони Антигулов истифодаи шароб ё худ машруботи спиртӣ мамнӯъ буд ва Гаджимурод маҷбур шудааст ки бо худ нӯшокии спиртӣ бигирад. ба иттилоъ Гаджимурод Антигулов дар ин маросим ягона нафаре буд ки нӯшокии спиртӣ истифода мебурд. аз ин рӯ ба қавли худамон соҳибони тӯй чанд маротиба назди ӯ омаданд ва ҳушдор доданд ки дигар истифода набарад. ин боиси хашму ғазаби Гаджимурод гардид ва дарҳол ба ҳамла гузашту бо онҳо ҷанҷол ташкил кард ки ин ба ҷанги гурӯҳӣ оварда расонид. бовар кунед, дар он тӯе ки спирт ҳаст ҳатман унҷо як ҷанҷоле ба миён меояд. пешниҳоди ҳамкории иттиҳоди футболи олмон ба Юрген Клоп ба муаллими айнакдор пешниҳод карданд ки Ливерпулро яксу гузорад ва мунтахаби олмонро идора кунад. ин дар ҳолест ки тақдири сармураббии феълии мунтахаби олмон Йоахим Лёв баъди чемпионати Аврупо дар соли 2021 муайян хоҳад шуд, чун ба иттилоъ агар мунтахаби олмон дар чемпионати Аврупо ба даври нимниҳоӣ набарояд, пас Йоахим Лёв пеш аз муҳлати шартнома ба истеъфо хоҳад рафт. иттиҳоди футболи олмон ба хулосае омаданд ки Клопро сармураббии мунтахаб интихоб намоянд ва дар чемпионати Аврупо соли 2024 ки қарор аст дар олмон баргузор шавад, чемпион бошанд. ҳоло худи мутахассиси олмонӣ дар ин маврид изҳороте надодааст. Серхио Рамос, дифоъгари дастаи Реал Мадрид ки гоҳ-гоҳ худро дар саҳифаи инстаграмаш бо размгари ирландӣ Конор Макгрегор монанд мекунад, ниҳоятан ба хулосае омад ки дар навъи варзиши MMA худро санҷида бошад. Серхио Рамос собиқ қаҳрамони UFC Конор Макгрегорро ба рақобат даъват кард. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ навореро аз дохили толори варзишӣ гузошт ва зери он навишт ки Конор, ту кай омода мешавӣ? Яъне ту кай омодае ки бо ман рақобат намоӣ? баъд Конор чӣ ҷавоб дод? ӯ навиштааст ки хубтар тайёр шав бародарам, моро рақобати бузурге дар пеш аст, ҷавоб гардонидааст Конор Макгрегор. хулас намедонам ин шӯхӣ буд ё ҷиддӣ, вале агар ба фикри ман Конору Рамос ба октагон бароянд, дар ин саҳна Рамос нақши тӯбро бозӣ мекунад. яъне Конор Рамосро ба қавли худамон футбол мекунад. ин андешаи ман аст. аз муваффақияти футболбози тоҷик Парвиз Умарбоев мегӯем. сомонаи расмии Конфедератсияи футболи Осиё рӯйхати 10 футболбозро нашр карда хоҳиш намудааст ки барои муайян сохтани беҳтарин бозигари байналмилалии Конфедератсияи футболи Осиё дар ҳафта ба номзади худ овоз диҳанд. ба ин рӯйхат дар баробари бозигарон аз 5 кишвар Ҷопон, Австралия, Эрон, Ӯзбекистон ва Ироқ, ҳамчунин аз Тоҷикистон нимҳимоятгар Парвизҷон Умарбоеви 26-сола узви дастаи мунтахаби миллии кишвар ва бошгоҳи Локомотив Пловдиви Булғористон дохил шудааст. бигзор ба қавли бачаҳои худамон муваффақ бошанд. дастаи Барселона бидуни Месси муқобили дастаи Ференцварош дастболо гардиданд. боз мегӯянд ки бе Месси намешавад. ин дар вохӯрии даври панҷуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо иттифоқ афтод. Барселона дар меҳмонӣ бо Ференцварош рақобат кард. вохӯрии дастаҳо ҷаззоб сурат гирифт. бо ҳисоби 3-0 ба фоидаи нилӯнориҳо хотима ёфт. голҳоро Гризман, Брейтвейт ва Усмон Дембеле ба самар расониданд. ҳамин тавр дастаи каталонӣ дар 5 бозии марҳилаи гурӯҳӣ пирӯз шуда бо дарёфти 15 хол пешсафи ҷадвали гурӯҳи хеш мебошад. ин дуюмин бозии онҳо дар Лигаи Чемпионҳо бидуни Месси аст ки нилӯнориҳо ғалаба мекунанд. баъд медонед дар Аврупо чӣ гуфтанд? No Messi, no problem. набуди Месси проблема нест, аммо набуди Роналду дар Ювентус проблема аст. ин аз шӯхӣ буд.
یک رزمگر UFC را برای استفاده ماریخوانا نیم سال از اشتراک در رقابت‌ها محروم و مبلغ $8,500 جریمه نمودند. گپ سر رزمگر مشهور امریکایی نیکو پرایس می‌رود که هنگام سنجش طبی در وجود او مواد مخدر ماریخوانا پیدا شد. از این رو دانا وایت مجبور شد به او چنین محدودیت‌ها را روا ببیند. این اولین رزمگر نیست که از موادهای مخدر مخصوصا ماریخوانا استفاده ببرد. رکورد نوبتی رونالدو در مقابل همتای خود لیو مسی. رونالدو با گل زده‌اش به دروازه دینامو کیف در مرحله گروهی لیگ چمپیون‌ها از 71مین گل خانگی خود استقبال گرفت که از مسی در این نشان داد یک قدم پیش گذشت. مسی در خانه خود یعنی کامپ نو در لیگ چمپیون‌ها همگی 70 گل زده است و رونالدو باشد 71 گل. بعد به همان دوسته که فقط به من میگفت در همین جا هم مسی یکم، من گفتم که انا در اینجا رونالدو یکم. یگون گپ دیگر داری، هرچند نه به اینو نه به اون مخلصی نمیکنم. با همین تمام، تا دیدار، خیر.